аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. бародарони азиз, навори имрӯза аз мошинбозори душанбе омода шудагӣ аст ва якчанд мошинҳои беҳтарин дар навор ҷой додагӣ аст. бародаро, наворро то охира тамошо мекунем. лайкҳоро бигузорин. нафарҳои меҳмон ҳастанд, дар канал обуна шаванд ва насиб кардагӣ бошад барномаҳои нава хидм пешкаши шумо мегардонам. раҳмат. саломат бошен. худованди меҳрабон нигаҳбонатон бошад. Toyota Camry бародаро, Camry 6 2020 сола, ҳолати хуб шай, 4 та балонаш нав, ҳуҷҷат таъмировка ҳамаш яксола, ягон камбудӣ надора. боз як салом шама мегирам, тамошо кунед. касоеда ки маъқул мешаванд, номеро якад дар охири видео ҳаст. чухоло ҳама наванд. даро электропакет, мультирол, автомат, подогрев сидений, ҳамаи наворотош ҳастад. табанонав 7 fakat. Vay kanalıysa. Haftalar. چندش تیراکا؟ $33,000 با مومیلان دوران نمره اکرم میمونم زنگ زنی قطعا مومیلای خوبا میکنم هم نمره تمیگو اکرم 907 39 75 75 زنگ بزنید. حالتی خوب شد. تمام نوروتوش هست. یگان کمزی نوراست سوال نو. Camry 6 سستانی خوبی باش. Hyundai Elantra бародаро, хуб некта ҳолати хубаш 4 та балон нав 2018 май. касоеда ки маъқул мешаванд, номеро акара мемонам, занг бизанед. дастани хуб шад. ҷа таъмировкаш яксола ҳай. вагони дар электропакет, мультирол, автомат, старт стопай, кондитсионераш кор мекунад. лукам ҳаст. чухолош ҳамаш нав. чандаш зирабадака 160,000 бо муомилаам дорам. номеро якара мемонам, занг бизанед, қайтон муомилаи хубам мекунам. ҳам номеро тамегӯ яка 554 чанд ака 05 23 састани хуби хуб шад. вагониш бисёри бародаро хоҳиш кардиданд. Toyota
ка Camry бардоро хубнека ҳолати хубиш тамошо кунем 2010 солаи объёми 2.5 қати 4 та балонаш нав ҷама ҷоша камера мекунем бо комбини ҳуҷҷат 1 сола дарои электропакет мултирул автомат консервш кор мекуна чихоло ҳамаш наванд обогрев сидений ҳаст састани хуби хубшад вагониш чандш фтиравадака 120,000 искай тозашай касои дак маъқул мешавад занг зани қайтон муомилаи хубам мекуна 2011 2010 охирай 2011 номро тамегӯ ака 988 988 95 14 15 хо ман номрои акара мемонам занг занед бисёри бардора ҳамин кемриёра хоҳиш мекунад бо ҳамин кемри дскаша ҳолати хуби хубшад нолчорда бародаро хубинякта ҳолати хубаш тамошо кунед 2006 буд 2005 сола объёми 6 қати документ 1 сола ҳозир як салонша мегирем тамошо кунед чихоло ҳамаш намам коробкаш механик ҷа тайновкаш ҳаста 1 сола 5 моҳ састани хуб чай чандш фтиравадака 22000 бо муомилаам дорохам муомилаи хубам дорам номрои акара мемонам занг зани қайтон муомилаам мекуна свет сафед хадаҳои падавоиш чӣ як акимиятра дигаш мезанад тамом номро тамеду ака 918 16 08 95 хуб ина 014 ҳолати хуб шад занг зани қайтон муомилаи хубам мекуна опел хачбек бародаро хубнаяктар 96 сол объём 1.6 қати 4 та балонаш навай ҳуҷҷат тайновкаш 1 солае ака 5 моҳи дига ҳуҷҷат тайновка дора ҳолаташ хуба як салонша мегирем тамошо кунед чихоло ҳамаш нав телевизор ҳаст коробкаш механик блок дора 364,000 пробег дора 4 та балон на узия моторша мегирем тамошо кунед
چندش تیرا بدکا؟ 35 گفتیم با مومیلان 35,000 سومون با مومیلان دورا. اون رو اکرا میمونم زنگ زنه قطعا مومیلان خوبا میکنن. ساسنیش خوبه. همنا رو تانگو اکا؟ مثلا 918 40 40 46 26 46 Saunfiran doşta. Saunfir basmaz has. Kaç bekas has yani?